Ҳа, Санҷар? 16 Pro Max харидем ялакай? Ҳа, вай урӯз Дубай рафтем, онҷо арзонтар боз гирифтам. Ҳам Дубай рафтем, 16 Pro Max харидем. Ту чанд пул маош мегири як моҳ худаш? Ай, насиб мераса. Ҳа, чанд пул кор мекунӣ як моҳ ба? Майлашам? Ҳам ту гуфта бура? Солимҷон, Бабай. Гӯш кун, ту хони Санҷар кафе зиндагӣ мекунӣ. Ҳам чанд пул маош мегирад як моҳ, намедонӣ? Не, намедонам. Гӯш кунед, Наргизахон, ҳамин дадотон ку ҳар моҳ хонатон чӣ қадр пул мебиёрад? Агар гӯед, ман шуморо сетан гиром медиҳам. Ман намедонам. Не, сетан набошад. Мана, аз Истиқлол Avenue хона гирифтам. Ҳозир аксия шуда аст. То Наврӯза хона гирӣ агар, участок мешӣ, кризаш ба 50 хел битавай техника мондагӣ, сони хона мондагӣ. Ай, Истиқлол Avenue ҳам хона харидем. Ҳа? Ту чанд пул кор мекунӣ худаш як моҳ? Ойликат чӣ қадр? Ай, насибе аси гуфтам ку ошно, майлашам. Гӯш кунед, ахо, ман ошнам Санҷар аз шумо хона гирифтед ку, чанд пул ойлик мегирад як моҳ, намедонам. Не, яко мо ихи информатсия намедонем. Аввал пурсида, сони хона фурӯшид, не? Алло, тез биё, дадо дасти ман ба. Наҷумед, Рошид, Рошид, биё Санҷуба. Дадома санте. Агар дадо дакор бошад, 10 000 доллар метӣ. 10 000 доллар? Ҳа. Ҷинни, ту худаш 6000 ойлик мегирам ман. Я? Ана, начи 6000 мегирифтида як моҳ, а? Ман нафаҳмам, хобам намебуд, хафа нашав. Ҳамони пурсад, манам мегуфтам. Кушои.